Ман тура гуфтам, ки мазам нест, нав тавбат кардам, 4000 сомонӣ расход кардагим. Баги, бикшиш. Ака. Баги, бикшиш. Ҷая акай мега, гиронаш кун. Ӯ акай ту парвои мадора. Ман гуфтам, бикшиш, бикшиш, тамом, гапи зиёд наза. Бира, ака табгу, кори хича куна. Муаллифи сценария ва коргардон Раҷабалӣ Ибронӣ. Э, бача, ҷо шиде, э, бача. Лаба, ака. Биё иҷа, биё. Лаба, ака. Э, бача, биги, ҳамина бикаш, гум ка. Майли. Нав тавбат кардам, э. Майли, акаҷон. Невроз лицош дам, я тараф ай кор мондам. Майли. Мастин чи шумо? Ина, Ма акаҷон. биги, ягон чи биёр охи. Тамом, озӣ. Э, Гарм шид. Э, пешхизмат. Лаба. Пешхизмат. Лаба, ака. Биё иҷа. Лаба, акаҷон. Э, бача, шумо кондиционер надоред? Дорем, ака. Баъд гирёнаш намекунӣ? Бача, гармира би то хеле наган, ту дар пеши худ намебинӣ, гирён кунӣ. Биҷима, бача. Майли, озӣ мек. Шоя ки 16 дамону 16 ях. Майли, шозӣ. Биҷа. О, меша, меша. Не, ягиҷо. Ай, не, охи. Оха, гуфтам ку. Насиб. Э, бача, тура мазад нест? Беги, бикшира? Не, не, тура намегум, ин миги як. Э, ҳозир як минут. Гӯш кар. Ту созӣ? Ман тура гуфтам, ки мазам нест, нав тавбат кардам, 4000 сомонӣ расход кардагим. Баги, бикшиш. Ака. Баги, бикшиш. Ҷая акай мега, гиронаш кун. Ӯ акай ту парвои мадора. Ман гуфтам, бикшиш, бикшиш, тамом, гапи зиёд наза. Бира, ака табгу, кори хича куна. Акаҷон, биё, ӯ салу парагӣ да бигзарем. Гӯш ке, ман дар намуҳо ахирум кад мешим, не ки намира бояд ту бикши. Чӣ хел фаҳмидӣ? Баги, бикшиш, бисёр гап назан. Э? Салом алейкум, акаҷон. Чӣ кам буди, ака, ягон хизмат кунӣ? Гӯш ке, бифаҳмонира, бифаҳмони, як кондиционер мекша, гирон мека, ин мекша, ҷамо маймунем. Қабул, Бигӣ, бара акаҷон. бифаҳмониш, Ҳозир э? ман мефаҳмонуш, акаҷон. Биё. Алло. Биё, бача. Э, не, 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 Имрӯз як ман қатъи гап лаг мезанам. омаданам, як кондиционер мекша, гирон мекна, мекша, гирон мекна. О. Додарҷон, ҳамн клиент всегда прав. Чизи гу, гу бикшиш, значит бикшиш, гу гирёниш ки, значит гирёниш ки. Фаҳмиди? Дигар мара файрод накуна инҷа, ки ман мақсад бо ягон гап назанам, хафа нашай, бубра шика. Ин гапҳои мақсад оддия. Меҳмон всегда прав а. Чизи гу, гап гапи ҳамиёа. Хуб, раисҷон. Э, пешхизмат. Лабай. Иҷа биё. Омадам. Лабай, ака. Ту тоҷикиро мефаҳмӣ? Чӣ кор кардам, ака? Намедонӣ чӣ кор кардай? Ози ман тура гуфтам, ки бира, кондиционера гирён кун, ки ман пухтам. Рафтиам, як кнопкаша ҷиқидӣ, дидӣ, ки ман ҳушм ба хӯрдану ба исусу шид, бо киштиш, а? Ака. То одаморо мазоқ кестай. Ман хидм. Ту солимӣ? Тура кӣ корда қабул карда? Ку файрод кам шефота, ҳа, бача, ту ягон девонаӣ? Ака, ҷая ака шитагиай, мега, бикшиш, ки ман касалам. Ман ба ӯ ака чӣ кор дорам, эй ошно? Мо ҳами қавақ кафе Кабир куҷоиш ки мерем, муҳити оромай, муҳити тозай, муҳити форамай. Инам иҷара ту ҷазир кардесай, ту ҳамира фаҳмидесай? А, бача, мо як саат чор намерем, салқи хушрӯ, авқотҳои бамаза. Ина зелёный бозор мерем, ина Белый дом мерем, ҳама жуда ягон камбудӣ неста. И чӣ гапа, и 46 хеле ҷазир кестай? Ха, акаҷон, чӣ кор кардам? Ака мегам, ҷама гунаҳгор нестам. Ӯ ака унамоай. О, Унам мусфеда бира, гӯш ки, тай кондиционер да шита наметонӣ, бибро, бира, бира дар хона, бира дар тай наво ҳафтои фироқ бишӣ. Иҷада як гала одам ина бари мо да чор панҷ нафар дига шидагиай. Барои он ҳам мусфед чида гуфти, ҳамаи мардума гуфти, ҳам гапо грил мекунӣ. Майли, акаҷон. Майли не, бидав, бипар, намефураш, биброш бирава. Ман суям авқот павқот чаметам, бидав. Бача, мо қатъи клиентҳо безор шудем. Пешиш мерай, уш фарёд мекунад. Пешиш мерай, уш фарёд мекунад. Мекушиш, иш хафа, гирон мекунӣ, уш хафа. Ҳозир бисӣ, ман юро боб мекунам, боб. Чӣ хела, ака? Айбар, айбар, айбар. Чӣ хела, ака? Пешхизма, пешхизма. Дӯстон ва тамошобинони азиз, айни ҳол қарор дорем дар кафеи Кабир, қурутобхонаи Кабир дар 46 микрорайон. Чӣ хеле ки шумо медонед, дӯстони азиз, кафеи Кабир ягона кафее ҳастад, ки тамоми хӯрокҳои миллиро бо таъму лаззати нотакрор, хӯрокҳои очагира барои, яъне ки, мизоҷон пешниҳод мекунад. Дӯстони азиз, кафеи Кабир кафее ҳастад, ки муҳити орому осуда, баъд нархҳои арзон ва дастрас. Мисол, метавонед, ки ҳамроҳи хонагиҳо, кӯдакҳо биёем, бишинед орому осуда, яъне ки дар ҳаминҷа истироҳат кунед. Ғайри вақте ки шумо, мисол, омада наметавонед, метавонед, ки ҳамон хонатон тавассути номерҳои инами экран будагӣ ё инстаграмшон, мисоли гап, заказ кунед, доставка ҳам доранд. Кафеи Кабир дар шаҳри Душанбе панҷ шаш ҷодай. Махсусан ҳамин кафе дар 46 микрорайон бо ҳастай, дар 104 микрорайон ҳастай, дар Зелёный бозор, дар Садбарг, инчунин дар Белый дом, яъне лави дарёи Душанбенка. Хулоса, куҷое ки шумо дар маъқула, ин ҳаминҷа рақамҳо ҳастай, заказ кунед, мегирам, мебарам, мерасонам. Кафеи Кабир мунтазири шумост, марҳамат. Чӣ ҳол дорем дигар, холаҷон? Хуш омадем, хуш омадем. Хуш наомадем. Чӣ ҳол дошта бошем? Ай дастҳои ту мо ҳол дорем. И чӣ гапа, и чӣ рӯза? Ҳамун мойчикит соз набуд, домод? Як латаву як сатил дар дастат, ову тару мешакиди, мешиштӣ. И таксист шиди, балон шиди ку, дар бораи чор балон дига штаги ғир вир вир. И чӣ гапа? Дар хона на саҳар авқот мехӯрдӣ, на бегаҳ авқот мехӯрдӣ, на обед авқот мехӯрдӣ. Итан найранго буровардӣ, домод. Тинҷиай? Чӣ, хола? Хай, корай, холаҷон. Хай, ман баъзе вақт дер меом, мисоли гап, мегӯм, нороҳат накунам. Шумо чӣ ба, хола, асабӣ мешавед? Ин гапҳоро якҷо бировардем? Ман ягон чӣ набировардам, хола. Ҳама чиро таъмин кардестам, овардестам, хола, меҳнат кардестам. Яки зиндагӣ ҳамиай. Барои як камбудиро гуфти, ҳамун гапҳои исто кардан ё аз ина боло рафтан бояд меҳнат кунад одам шабонарӯзӣ. Ака, миёна шикаст, домод, ай меҳнат кардана. Я ту меҳнат мекунӣ, ягон бало дорӣ, а? Албат, ягон дар ҳамин мошина ҳар рӯз як духтарчаҳои рангу баранга дига дида, хӯроки духтари моя намехӯрӣ. Ин духтар 2 моҳа мега, ки оча, авқоти мара ин мардак намехӯра, на обед мехӯра, на саҳар мехӯра, на бегаҳ мехӯра. Э, нахӯра, хока хӯра, гуфтам. Не, не, хола, ман дар зани худам, холаҷон, ман хиёнат намекунем, хеле фикрро накунем, хола. Хай, корай. Мақсад, наомадани ман маъноеро надорад, ки ман ягон ҷои дигар бирам, хола. Шумо маро дуруст бифаҳмед, хола. Ма ягон хато пато накардам, ма дуруст мефаҳмам, фаҳмидӣ? Ман хато накардам. Албат, ҳа, ягонта навша ёфтӣ бо, ягонта навша ёфтӣ. Духтари мо ганда шуд, хӯрокҳои духтари мо ганда шуд, дар хона дига хӯрок намехӯрӣ. Не, не, холаҷон, хато мекунед, ин хеле гап нест, хола. Ман хато мекунам? Ман хато мекунам? Кани, исбот ки ту ки ягонта наёфтӣ. Хола, ман исбот мекунам, ман 100% ҷавоб мегӯм, ки холаҷон, ман ягон ҷо намерам. Ман ҳамаи ҳамин меҳнатам, ҳамаи кӯшишам барои ҳамин зиндагӣ, ман барои оилаам, холаҷон. Чӣ ба шумо маро нодуруст мефаҳмед? Инами там исбот карда натонӣ, ман ҳози духтарма мегир, мебуром, мерам. Ман дига духтарма дар ин хонаи ту намемонам, фаҳмидӣ? Яъне шумо гуфтанием, ки ман ҳамин шаво хонаи ҳар кас мерам? О, анами шаво ту духтарбозӣ мерӣ. Пеши кадом арӯси нав ёфтӣ, пеши арӯси нават мерӣ. Барои анамиқа хӯроки духтари мара намехӯрӣ. Ман шумо да исбот мекунам, ки холаҷон, ман хиёнаткор нестам. Ман шумо да исбот мекунам, ки ман дар раи бера нестам. Ман исбот мекунам, ки ман меҳнат мекунам, хола. Мешава? Исбот ку. Биё, мерем, исбот. Рафтем, исбот ку. Рафтем. Ямикам исбот карда надошт, ман духтар ма дар ҳамиҷа намемонам. Биё, рафтем, исбот ку. Пеш дуро, пеш дуро. Ин ами ҳозир исбот кара натони ку, мара нигоҳ кун, духтар ма мегирам, мебарам. Пеш дуро, оли бо ту исбот мека. Э, пеш дуро, пеш дуро. Худ исбот кара натони, духтар ма мегирам, мебарам. Пеш дуро, исбот ку. Ака, ту бо мара ма исбот, исбот ку. Ҷон, тагардам, хола, асабӣ наша. Ма дар шумо гуфтам, ки ман исбот мекунам. Исбот ку. Чи исбот мекунӣ? Исбот ку. Ҳамиҷа дай. Ҳами фикрҳои бемаънӣ мекунед. Ҳамиҷа дай, ҳамиҷа кор мекуна. Шумо мара дуруст бифаҳмед, бестен гӯш кунед, ман шуморо бифаҳмонам. Ма фикри шуморо кардам, фикри духтартона кардам. Шумо медонед, ки ман ай саҳар то бега, баъзе вақт то шав, баъзе вақт ай шав то саҳар ман кор даем, холаҷон. Бевақт мерам, соати 2 шав мерам хона, соати 3 шав мерам, ба хотири он ки ман зан ма нороҳат накунам, айхобш нахезонам. Ман меом, завтрак ма дар кафеи Кабир мекунам, обед ма дар кафеи Кабир мекунам, ужин ма дар кафеи Кабир мекунам, холаҷон. Ба хотири чӣ? Ба хотире ки зан ма нороҳат накунам, хоб боша, нахезонамаш. Шумо дига дар назарат бемаза метова? Инҷа касе рафта авқот мекунад бамаза, саҳар обед мекунад, ҳама хеле мера. Ягон авқот ма 3 моҳ шид намехӯрам. Бояд мара раҳмат бигӯед, ки ман фикри духтари шуморо кардам. Раҳмати калон, раҳмати калон. Гӯш ку мара, э, хаб ку, гӯш ку мара. Ака, ту мойчик, ака, як мошин шалақ алақа ёфтӣ, одам шуди. Ака, вақто мешуд, нона тика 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 карда мехӯрдӣ, ролтона дам андохта мехӯрдӣ. Ирӯз бо гапзанид арӯй, бо куҷо меомадӣ? Бо Кабир биёяк шудӣ. Гӯш ку, и Кабир, и кафе, и ресторан, на мардакои сумдор мера, ина ҷои пури сум мекунад, инаи қағавси сума мегиранд ба меранд. Ту чанд сум дорӣ, қати аробаи шалақу палақа да? Хола, худат хато мекунӣ, худат хато мекунӣ. Кафеи Кабир ягона кафе ҳастае, ки, холаҷон, вобаста ба имконияти тамоми намуди мардум кафе кушодагиай, хӯрокҳоро омода мекунад. Медонӣ, ки, хола, ман дар ҳамин ҷа чӣ қадар аз худ мекунам? Раст, дар ҳамин ҷа як обеди ман медонӣ чанд сум мешавад, хола? Чанд сум? Ним та қурутов, хай як дона нон, як чой, 15 сомон. Ним таба луби шӯрбо, як дона нон, як дона чой, 12 сомон, хола. 12? Як чини луби шӯрбо, як килча, як чой, 10 сомон. Завтрак дамиём, холаҷон, ордоби очагӣ, ширбиринҷи очагӣ медонӣ чанд сумай, хола? Чанд сумай? Як коса ширбиринҷ, як дона нон, як дона чой, 12 сомон. Ту мара мазоқ дорӣ? Ман ягон мазоқ надорам, хола, ман дурӯғ нагуфтаистам. Баҳона кофтеста. Баҳона накофтаистам. Як коса ордов, як чой, як дона нон, холаҷон, 9 сомон. Ширчойам ҳами хел. Тухми сосиска медонӣ чанд сумай, хола? Ду дона тухм, ду дона сосиска, як дона нон, як дона чой, 12 сомон. Хулоса гап, ки барои 12 сомон ман бирам зан ман нороҳат кунам? Барои 12 сомон, 15 сомон шида, ман ҳами бечораро айхош бихезонам? Ҳа, хола, айда имконият хуб мешавад. Э, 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 домод, домод, садқа да қошои сиёд мурам, ҳами сиртам намебиёрӣ? Ҳар сар 20 сомон, 20 сомон метим, биё ҳаминҷа хӯрда рава. Ман вақт надорам, ман вақт надорам. Ман мегум суроғаша, суроғаи кафеи Кабир. Дӯстони азиз, дар чанд ҷо кафеи Кабир аст, махсусан ҳамин кафе дар бозори Саховат қарор дорад, дӯстони азиз, дар рӯ ба рӯи доми Пардифен, яъне ки ҳамин бозори Саховат худашда остановка мешавад. Пешти ҳамин остановка хати бай қати ҳамин хела мешавад, ҳамин ҷо мешавад кафеи Кабир. Дӯстони азиз, кафеи Кабир ягона кафе, ки тамоми хӯрокҳои миллиро бо таъму лаззати нотакрор баҳри шумо омода На мекунад. танҳо милли, аврупоиам. Бале.